тавлиди боз як асари нави саҳнавӣ дар театри давлатии ҷавонони тоҷикистон ба номи маҳмудҷон воҳидов шумораи зиёди дӯстдорону алоқамандони санъати театриро ба ин ҷо овард. То оғози спектакли тозаи эҷод ки тарма ном дорад, ҳаводорони театр ана ҳамин гуна интизор буданд, мунтазири тамошои намоишномаи наву диданӣ. Спектакли тармаро дар театри ҷавонон яке аз коргардонҳои маъруфи Осиёи марказӣ, саркоргардони театри драмаи шаҳри Тошканти ҷумҳурии Ӯзбекистон, арбоби ҳунари Ӯзбекистон профессор Олимҷон Салимов рӯи саҳна овардааст. Таври роҳбарияти ин театр мегӯянд, Олимҷон Салимов бо дархости Вазорати фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон ба кишвари мо омад ва ин намоишномаро таҳия кард. Намоишнома аз рӯи асари нависандаи машҳури турк Тунҷер Ҷуҷеноғлу саҳнавӣ шудааст ва ин маротибаи аввал аст ки спектакли тарма дар Тоҷикистон намоиш дода мешавад. На танҳо барои актёрони театр ин як дарси маҳорат буд, балки дар ин муддат мо тавонистем бо якҷоягӣ бо Институти санъат ба номи Мирзо Турсунзода як дарсҳои мукаммал, дарсҳои аз рӯи маҳорати актёрӣ, дарсҳои аз рӯи режиссура бо иштироки Олимҷон Салимов барои он хонандаоне ки дар факултаи режиссура ва актёрӣ мехонанд пешкаш кунем ва онҳо як дарси маҳорат, як дарси касбияти режиссёрӣ ва актёрӣ бисёр як маъракаи хуб шуд. Чаро хуб нестӣ? Хӯрдан мехоҳам. Камтараки дигар хуб кун. Хӯрдан мехоҳам. Гуруснам, хӯрдан мехоҳам. Бизори ки ба ту хӯрок биёрам. Агар пойҳоям мадор медоштам, зӯриту намешдам. спектакли тарма дар муддати тахминан 40 рӯз таҳия шуда дар бораи ҳаёти мардуми кӯҳистон ва муносибатҳои оилавӣ қисса мекунад. сужаи асар ҳаёти се насл, калонсолон, миёнасолон ва ҷавононро бозгӯӣ мекунад. нақшҳои асосиро дар ин намоишнома ҳунарпешагони халқии Тоҷикистон иҷро мекунанд. намоишномаи тарма боз чанд рӯзи дигар дар саҳнаи театри давлатии ҷавонон пешниҳоди мухлисони санъати боло гардонида хоҳад шуд. Бинобар ҳамин мехоҳам афариштам